дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати қадрдонӣ ва гиромӣ доштани хотираи шоири халқии Тоҷикистон Мирзо Турсунзода дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ дастгирӣ ва амалӣ менамоянд. Бахшида ба 110-солагии шоири сулҳпарвар ва ватансаро қаҳрамони миллат Мирзо Турсунзода рӯзномаи ҷумҳурият озмунеро эълон намуд. Ба озмуни нашрияи расмии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзномаи ҷумҳурият зиёда аз 200 мақолаҳои таҳқиқотӣ бо қалами адибон, шоирон, омӯзгорон ва муҳаққиқон вобаста ба ҳаёт ва эҷодиёти шоир аз Самарқанд, Русия, Афғонистон, Покистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардиданд. ҷанбасти озмун дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода доир гардид. Шоҳ-ҷоизаи озмунро Зафар Мирзоён, ховаршинос, бо силсила мақолаҳояшон оид ба ҳаёту фаъолияти устод Мирзо Турсунзода сазовор гаштанд. ҷои якум ба муҳаққиқ ва рӯзноманигор Раҷабалӣ Қудратзода насиб гардид. нависандаи халқии Тоҷикистон Абдулҳамид Самадовро ҷоизаи махсуси рӯзномаи ҷумҳурият насиб гашт. ду ҷои дуюмро Субҳон Аъзамзод, устоди донишгоҳи давлатӣ ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва Ҷумахон Темурзода, ходими рӯзномаи Минбари халқ, ду ҷои сеюмро Амина Шарофиддинова, муҳаққиқ аз шаҳри Самарқанди Бостонӣ ва Муҳаммад Ҷаъфари Ранҷбар, муҳаққиқ аз Афғонистон сазовор донистанд. ҷоизаи махсуси шаҳри Турсунзода ба шоир Шаҳрия Аҳтамзод, ҷоизаи махсуси ноҳияи Ҳисор ба шоир Камол Насрулло, ҷоизаи махсуси ноҳияи Шаҳринав ба шоир Ҳабибулло Назаров тақдим гардиданд. ҳамчунин фаъолон бо тӯҳфаҳои таъсисзодаи муассисони озмун қадрдонӣ шуданд. бояд гуфт ки озмун нахуст ҳамчун чорабинии фарҳангии дохили ҷумҳуриявӣ эълон гашт ва дар муддати кӯтоҳ ба ҳамоиши байналмилалии фарҳангӣ ва дӯстиву ҳамгироӣ табдил ёфт. ин бо шарофати заҳматҳои эҷодии устод Мирзо Турсунзода аст ки пас аз 110 сол инсонҳои сулҳдӯсту инсонпарвару некандешро аз гӯшаву канори олам ба ватани шоир овард. рӯи чоп омадани беш аз 20 мақолаи озмунӣ бо қалами муаллифони берун аз ватан, давлатҳое чун Россия, ҷумҳуриҳои Ҳиндустону Покистон ва Афғонистону Узбекистон ба ин гуфтаҳо далеланд. ҷанбасти озмуни нашрияи расмии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзномаи ҷумҳурият дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ доир гардид. ин нашрия бахшида ба ин ҷашнҳои бузурги давлатӣ аллакай 9 озмунро роҳандозӣ намуд.